Фуруғи коинот аз офтоб аст, фуруғи одамият аз китоб аст. Бо таманнои осмони софу беғубор, поку беолоиш ва дурахшони Тоҷикистони соҳибистиқлол, бо таманнои фуруғи рӯзгори миллати соҳибтамаддуну сарбаланди тоҷик, дуруду салом бод ба шумо, бинандагони гиромӣ. Имрӯз 30-уми декабри соли 2020 аст ва ҳамагӣ як рӯз пас имсол ба поён мерасад ва мо бо тозатарин умеду орзуҳо ва хуҷастатарин пиндорҳо вориди соли 2021 мешавем. Қобили зикр аст, ки барномаи имрӯзаи «Субҳи Тоҷикистон» пурра ба иқдоми пешгирифтаи Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати нашр ва ҳамчун армуғони ҷашнӣ ба ҳар як оилаи тоҷик дастрас намудани шоҳ асари безаволи аллома Бобоҷон Ғафуров «Тоҷикон» бахшида шудааст. Имрӯз мо дар якҷоягӣ ҳамроҳи омӯзгорон, донишҷӯён ва донишмандони риштаи улуми таърих аз муҳимият ва мубрамияти ин иқдоми наҷиби Пешвои миллат муҳокима ва муколамаи андешаву сухан хоҳем кард. Дар қисмати аввали барнома барои онҳое, ки пайи корҳо мешитобанд, барои онҳое, ки вазъи обу ҳаво ба саломатии онҳо таъсир мерасонад, ва барои онҳое, ки реҷаи имрӯзаи кории худро тартиб доданианд, бахши вазъи ҳаворо ҳамроҳ тамошо мекунем, пешниҳод мекунем ва сипас барномаи «Субҳи Тоҷикистон» идома хоҳад ёфт. Мутахассисони Маркази обу ҳавошиносӣ вазъи ҳавои кишварро барои имрӯз, 30-уми декабри соли 2020, чунин пешгӯӣ кардаанд. Ҳаво дар шаҳри Душанбе рӯзона 1-3 дараҷа гарм, шабона бошад 4-6 дараҷа сард мешавад. Дар шаҳри Бохтар бошад, ҳаво рӯзона 1-3 дараҷа гарм, шабона 3-5 дараҷа сардӣ пешгӯӣ шудааст. Дар шаҳри Хуҷанд ҳаво рӯзона 1-2 дараҷа гарм, шабона 3-5 дараҷа сард мешавад. Дар шаҳри Хоруғ ҳаво рӯзона 5-6 дараҷа, шабона бошад 9-11 дараҷа сард мешавад. Дар ноҳияи Рашт бошад, ҳаво рӯзона 5-7 дараҷа, шабона 8-9 дараҷа сард мешавад. Дар шаҳри Кӯлоб бошад, ҳаво рӯзона 2-4 дараҷа гарм, шабона бошад 1-3 дараҷа сард мешавад. Дар ноҳияи Данғара ҳаво рӯзона 3-5 дараҷа гарм, шабона бошад 1 дараҷа хунук мешавад. Дар ноҳияи Панҷ ҳаво рӯзона 1-3 дараҷа, шабона 2 дараҷа гарм мешавад. Дар шаҳри Исфара бошад, ҳаво рӯзона 2 дараҷа гарм, шабона бошад 1-2 дараҷа сард мешавад. Бинандагони гиромӣ, ин буд маълумот дар бораи вазъи ҳавои кишвар барои имрӯз. Дар ҳама гуна вазъи боду ҳаво ба шумо табъи хушу болидаро таманно дорем. Муҳимияти омӯхтан ва донистани таърихро Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои наслҳо дар пешгуфторашон таҳти унвони «Сарчашмаи худшиносии миллӣ» дар нашри соли 1998 китоби «Тоҷикони» аллома Бобоҷон Ғафуров хеле борикбинона ва нозукбинона тазаккур додаанд. Воқеан, таърих сарчашмаи худшиносии миллӣ аст ва барои ҳар як нафар мисли обу ҳаво зарур аст, ки саргузашти ниёгони худро донад, аз таърихи пурифтихори худ ибрат гирад ва барои имрӯз, барои оянда онро корбаст намояд. Ба маврид аст, ки фишурдаи ин пешгуфторро дар ин қисмати барнома манзури шумо гардонем, то ин ки мақсад аз як рӯзи пурраи барномаи «Субҳи Тоҷикистонро» бахшидан ба ин иқдоми Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боз ҳам рӯшантар ва фаҳмотар гардад. Тоҷикон: сарчашмаи худшиносии миллӣ. Агар кас гузаштаи аҷдоди худро надонад, инсони комил нест. Ин хитобаи сода, вале дар айни замон ҷиддии бузургони илму адаби мо аз қаъри асрҳо ба гӯш мерасад ва ҳушдор медиҳад, ки аз таърихи миллату сарзамин, расму русум ва дину оини худ мудом воқиф бошем. Воқеан, таърихро хотираи инсоният меноманд. Пас ҳар фард бе омӯзиши таърихи кишвари худ аслу насаб ва маърифати бумиву зотиашро пойдору бегазанд нигоҳ дошта наметавонад. Аз решаи хеш дур ё канда шуда, ба вартаи гумномӣ ё фано қадам мениҳад ва ба таъбири имрӯзиён манқурд мешавад. Яъне инсон таърихи гузаштаи худро фаро нагирад, табиист, ки аз зоти худ, роҳи тай кардаи дастовардҳои сиёсиву фарҳангӣ ва бурду бохти мардумаш ноогоҳ монда, чун махлуқе одамсурат, вале бепарво, бемасъулият, бенишон умр ба сар мебарад. Ин бадбахтии бузург аст. Охир орӣ аз хотираи гузашта, фориғ аз ғами фардо, чӣ хел худро инсон мешуморӣ? Агар ин фоҷиа давлат, миллат ва қавмеро фаро гирад, чӣ мешавад? Таърих гувоҳ аст, ки аз рӯи чунин беэҳтиётӣ ва воқиф набудан аз гузаштаи хеш қисме аз давлату миллатҳои абарқудрат пора пора шуда, аз забон ва расму оини хеш маҳрум гардидаанд. Дар аҳди бостон чунин мисолҳо фаровонанд. Сарнавишти миллати тоҷик дар тӯли асрҳо басо печида ва пуршебу фароз аст. Тоҷик бо кору пайкор барои ноил шудан ба озодӣ, ба созандагӣ ва бунёдкорӣ, бо ақлу заковати фарзандони нобиғааш дар арсаи илму адабу сиёсат, бо расидан ба даврони эҳёи давлатдорӣ ва чашидани заҳри шикаст, бо талошҳо баҳри худшиносӣ ва огоҳии миллат таърихи худро ғаниву рангин сохтааст. Таърихи саршор аз лаҳзаҳои пирӯзӣ, часпу талош барои ташаккули тафаккури милливу ривоҷу равнақи давлатдорӣ, илму фарҳанг ва гулгун аз хуни мардони муборизу фидокор. Аммо пӯшида нест, ки солҳои тӯлонӣ омӯхтани таърих танҳо барои донистани гузашта нест, балки ин барои шукуфоии фардои ҳар як миллату давлат зарур аст. Яъне миллат бояд аз гузаштаи худ, хоҳ дурахшон бошад, хоҳ тира, сабақ бигирад ва дурнамои ояндаашро муайян бисозад. Академик Бобоҷон Ғафуров ба ҳамин хотир умри худро ба таҳқиқ ва эҷоди таърихи миллаташ бахшида, хушбахтона ба мурод расид. Вай бо чопи шоҳасари бузурги худ «Тоҷикон» на танҳо миллати тоҷик, балки тамоми форсизабонони олам, мухлисону ҳаводорони тамаддуни шарқ ва сокинони Осиёи Марказиро бо як сарчашмаи нерӯбахшу пурбаҳо шодоб сохт. Аллома Бобоҷон Ғафуров дар эҷоди ин асар, ба таъбири айнӣ, яке аз шартҳои муҳими таърихнависӣ, муҳокимаронии бетарафонаро риоя кардааст. Қимати илмии «Тоҷикон» алҳақ бениҳоят бузург аст. Бобоҷон Ғафуров бо ин иқдоми нек ва заҳмати пурбаҳояш на танҳо саҳифаҳои таърихи рангини миллати тоҷик ва мардуми ҳамзабони мо, балки таърих ва роҳи тай кардаи халқҳои узбеку қирғиз ва қазоқу туркманро то андозае ба хонанда ошно сохт. Ин хидмати рустамонаи Бобоҷон Ғафуров шоистаи таҳсин ва офарин аст, зеро осори пурқимати илмияш чун беҳтарин омӯзгор ба мо ва насли оянда сабақ меомӯзад. Имрӯз мардуми кишвар ба худшиносӣ ва барқарор кардани хотираи таърихии хеш беш аз пеш ниёз дорад. Мо бояд аз таърихи гузашта сабақ бигирем ва барои ваҳдати комили миллӣ корҳои бузургеро ба анҷом бирасонем. Дар ин роҳи пуршараф чопи осори гаронбаҳои академик Бобоҷон Ғафуров барои барафрӯхтани эҳсоси ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ мадад хоҳад расонд. Дар паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои сиёсати дохилӣ ва хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 26 декабри соли 2019 ба масъулин дастур дода шуд, ки бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон шоҳасари безаволи аллома Бобоҷон Ғафуров «Тоҷикон» нашр гардад ва ба ҳар як хонаводаи тоҷик дастрас карда шавад. Зарурати чунин ибтикорро Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар он шарҳ доданд, ки ҷомеаи муосир ҳассос аст, пуртазод аст ва раванди гуфтугӯи тамаддунҳову бархурди фарҳангҳову манфиатҳо падидаҳои дорои хусусияти мухталифро дар пай дорад ва дар ин ҳолат барои ҳар як инсон хеле муҳим аст, ки таърихи гузаштаи худро донад, аз гузаштаи пурифтихори худ панд бигирад, андарз бигирад ва барои таҳкими истиқлол, таҳкими Арзишҳои тамаддуни худ саҳми босазо гузорад. Аз ин рӯ ин иқдом иқдоми хеле муҳим ва саривақтӣ маҳсуб мешавад. Бо мақсади дар амал татбиқ намудани ин иқдом 6 феврали соли 2020 амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин хусус ба имзо расид, ки то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ китоби Тоҷикон нашр гардад ва ҳамчун тӯҳфа аз номи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳар як оилаи тоҷик тақсим гардад. Тавре ки мову шумо огоҳ ҳастем, аллакай ин иқдом оғоз гардидааст ва дар оғози барномаи Субҳи Тоҷикистон хеле мувофиқ аст, ки аз ҷараёни тақсими китоби Тоҷикон огоҳ шавем. Шоҳасари академик Бобоҷон Ғафуров «Тоҷикон» асари бузург ва безавол, ҳуҷҷати баёнияи ҳастии пешдодиён дастраси сокинони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон гардид. Ин китоби гаронбаҳо тӯҳфаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон барои ҳар як сокини мамлакат мебошад ва ин тӯҳфаи беназири сарвари давлат ба ифтихори 30-умин солгарди озодии комили ватан тақдими мардум мегардад. Ин шоҳасар дар илми таърихшиносии тоҷик ҷойгоҳи бузург дошта, дар асоси таҳқиқҳои илмӣ бо истифода аз маводи фаровони таърихӣ ва манбаъҳои зиёди гуногунҷабҳа таълиф гардидааст. Сокинони маркази вилоят бо болидахотирии том барои чунин тӯҳфаи шоистаи таҳсин барои сарвари давлат ҳамду сано ва сипосгузорӣ гуфта, китоби Тоҷиконро яке аз беҳтарин меросҳо барои наслҳои оянда маънидод намуда, ҳар як фарди бедордили миллат бояд барои омӯзиши таърихи халқи худ, гузаштаи пурпечутоби пешдодиён муваззаф бошад ва дар ин ҷода китоби қаҳрамони миллат Бобоҷон Ғафур раҳнамову дастурамал мебошад. Аз тарафи академик, аз тарафи қаҳрамони Тоҷикистон Бобоҷон Ғафуров ҳамин китоби Тоҷикон ба нашр баромад. Ман ба Пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон барои тӯҳфаи 30-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон як ҷаҳон ташаккур мегӯям. Раҳмат барои президенти мо. Бояд гуфт, ки дар паёми навбатии президенти мамлакат Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид карда шуд, ки таърихи пурифтихори халқи тоҷик мактаби бузурги худшиносӣ ҳаст ва мо вазифа дорем, ки ба он арҷ гузорем, саҳифаҳои дурахшони қаҳрамониву диловарии гузаштагони худро омӯзем ва онро ҳамчун ғояи ватандӯстиву садоқат ба ватан ташвиқ намоем. Вобаста ба ин гуфтаҳо ҳукумати мамлакат вазифадор гардид, ки бо мақсади омӯзиши аниқи таърихи пурифтихори халқи тоҷик, шоҳасари академик Бобоҷон Ғафуров китоби Тоҷиконро аз ҳисоби фонди захиравии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба таб расонида, то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ба ҳар як оилаи кишвар дастрас намояд. Сокинони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз ин иқдоми Пешвои миллат гарму самимӣ истиқбол намуданд ва изҳор доштанд, ки дар шароити имрӯза мутолиаи ин асари пурҳикмат барои омӯхтан ба шинохти дурусти некбинонаи гузаштаи халқи тоҷик басо муҳим мебошад ва он ба таҳкими худшиносии миллии тоҷик мусоидат менамояд. Қариби 50 сол буд, ки ба таълиму тарбияи насли наврас машғул будам ва имрӯз ман аз ҷониби сарвари давлатамон, президенти муҳтарамамон Эмомалӣ Раҳмон тӯҳфаи ниҳоят гаронбаҳои насиби ман шуд, чаро ки ин китоби гаронбаҳо, ки бо қалами Бобоҷон Ғафуров навишта шудааст, дастраси хонадони ман гардид. Ман аз ин ниҳоят шодам ва албатта ин минбаъд дар таълиму тарбияи насли наврас ниҳоят роли калонеро мебозад, зеро ин муҳимтарин зиндагиномаи тоҷикони дунё мебошад ва ман раҳмат мегӯям. Ин тӯҳфаи беҳтарин барои ҳар як тоҷики тоҷикистонӣ аст, чаро ки мо боз ин китобро мутолиа мекунем ва дар бораи анъанаю дар бораи таъриху тоҷиконро бозам бештар шинос мешавем ва ман боз миннатдории худро ба Пешвои миллатамон баён менамоям. Таърих гувоҳ аст, ки миллати тоҷик дар тӯли ҳастии хеш дар ғанигардонидани фарҳанги умумибашарӣ бо асолату фаросати худ ҷойгоҳи муҳимро касб кардааст. Ин шоҳасар на танҳо таърихи миллати тоҷик, балки ҳамбастагии ин миллати қадима бо халқияту давлатҳои дигари дунёро муаррифӣ мекунад. Барои ҳар як хонавода тӯҳфа намудани он нуқта ба нуқта омӯзиши ин шоҳасар бешаку шубҳа дар афкори рафтори наслҳои имрӯза ва ояндаи миллат нақши муассири мусбат хоҳад гузошт. Даст бар дил бо китоби тоҷикон савганд хӯрд, таксарии тоҷикон гардад китоби тоҷикон. Ин суруде ҳаст, ки шояд хурду бузурги мамлакат онро донанд ва зери оҳанги ифтихоромӯзи он зери лаб матнашро замзама кунанд. Ин ҷо ба маврид аст, ки барои нерӯи тоза гирифтан ва бо шавқу ҳаваси бештар идома додани барномаи субҳи Тоҷикистон ин сурудро манзури шумо гардонем ва сипас боз дар иртибот шавем. Тоҷикон, тоҷикон, Китоби тоҷикон. Дар сари тоҷикон.